ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Дар навор хеле мошин бисёре ки нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот чад дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем ва мошинаи акселератори Москва ҳам ҳастай. дар имзо наворасе қабул кардем рӯй кардан Lada Priora дар кузови каравансон азиз, Hyundai Avanta ВАЗ 21092 бо нархи арзон, BMW X1 ҳастсон азиз, мошинои Ford Focus ҳастай, Opel Astra дар кузови хетчбек 309 зур, Mercedes-ои сечка объёми солҳои 99 ва Nissan-ои Tiana ҳастсон азиз, ВАЗ 2106 бо нархи 7000 сомонӣ аст ки бо мерам арзон мешавад. ва ҳастай Opel хетчбек соётои сафед 309 зур, Daewoo Lacetti аст ки бо нархи 18000 сомон азиз 2006 сол. ҳастай аппарати собунбурорӣ аст ки вайша бо нархи арзон аст. обшим ҳар гуна мошинои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем ва курси имрӯза 117 сомонӣ аст. мо мошина навора сар мекунем. мегзарем ба навори мошинаи фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. BMW X1 ҳастай баъдро ки ба квартира алиш меша дар территорияи Душанбе боша, яъне ки алиши ба квартира BMW X1 американка дӯстони азиз, вагонаи 3 моҳ пеш мегад овардаган. соли боришаш 2019 сол аст ки сӯзишвориш бензинаи пол гибрид дӯстони азиз, объём мотораш 2 литра 6-7 литр мегад расход дорад. коробкаш автомата, ҳолати мошин мега беҳтарин дӯстони азиз. мақсад ки BMW X1 М пакета мега соҳибаш ҳамаи намуд, мақсад ки комплектация ҳамаи намуд комфорта дора. обшим фулай. хоб дӯстони азиз, танировка ҳуҷҷатош 1 сола, кожни салон, М пакет 3 моҳ пеш мегад, мақсад оварда мега соҳибаш 4 та баллон мегад пачкай, ҳамаи намуд комфорта сидилниёш, мақсад ҳамаш лифтай. обшим ҳама чи абагриф ҳама чи дорад, бе ягон камбудӣ, бе ягон расход мошин мега беҳтарин ҳолат даҳем. хоб дӯстони азиз, мегад ки ягон квартира ки аз территорияи Саховат 46-33 боша мегад, квартираи ремонт дора, беремонтаи коробка мега алиш мекунем, ҳамин хел вариант пешкаш кунем. агар квартираи шумо мақсад қиматтар боша ки квадрати дунуш агар калонтар боша, шумо да болоиш сум метиҳам. агар сумакиам BMW-ра гирем, нархи ҳамин BMW 320,000 сомонӣ аст, бо мегад муомилаи хуб мекунем. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 81, дуюмаш рақамҳои TCL дастии ахираш 8080 WhatsApp дорад. алиши ба квартира ва сумаки маромад дига маълум шуд ки мошин дар Душанбе. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст баъдро ки сечка объёмни классик. соли боришаш 1999 аст ки сӯзишвориш газ бензина гази евро 4 дорад. объём мотори 8 объёмни, коробкаш механика, системаи мошин мега чоткай, 4 та баллон мега нав, хадавои кадаги, электропак, кондиционер дӯстони азиз ва салоншам тоза, ки фақат ки ҳамин камтар як дуҷош лакош камтар сӯхтаги ҳамиша мекунад, дига ягон расход надорад. мошин мега дастрош нафурӯхтан мешавад бо нархи 52000 сомонӣ ки боз мегад муомила мекунем, ки ягон Opel хетчбек, Opel Sedan боша мега болои сумантиян ҳамин хел мешавад. мошин дар шаҳри Бохта, рақамҳои соҳибшон мегафон аст, WhatsApp дорад. кадоми шумо ки мехаред алиш мекунем, маромад вариантона пешкаш кунем. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорад. метавонед сурат маълумот шумо кунед, мо реклама мекунем. лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avanta аст баъдро ки 309 беҳтарин, соли боришаш 2008 сол, сӯзишвориш газ бензин, мотори 6 литраи, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдро беҳтаринай. мошин пробеги 210,000 аст дӯстони азиз, кондиционераш кор мекунад. хоб 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, чихолакҳои нав задаги дӯстони азиз. мошина мега 1 моҳ пеш мега хумон айтай навис агиҷо мега гирифтем бо хай мегад, мақсад бо дига Москва мерем, бо сум дар кошда мефурӯшад. обшин сум дар кора мегад. 4 та баллон мегад 70%, хадавоиш мегад 100%, электропакет дӯстони азиз, рулавой, мақсад ки рулавой бакавой ҳамаш регулировка ҳам халид шуд дорад. обшин мақсад ки сидилношам лифтай. мошин мега ҳамарош кор мега, баллоншам пачкай. обшин 11 дига 11 моҳ дига ҳуҷҷат. нархи мошина мега 72000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб. 72000 муомилаи хуб мегад дорад. парамои рақамҳои соҳибшон, рақамҳои вавилоне кор мегад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд.
кадоми шумо ки мехарем бо арзон ва муомилаи хуб мекунад. Дӯстон азиз, хундаи аввата 2008 сол маромат занг занед, бештар маълумотша гирин. Агар шумо дар ягон реклама боша, ягон мошин, хона, замин барои фурӯхтан, маромат дар рақамҳои 885 1225 имо, телеграм, ватсап дорам. Маромат рӯй кунен, реклама мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае баъдон ки аз территорияи Москва дамаде дуф. Ford Fox ҳастае ки соли бори 6 2015 сол суни азиз сӯзишвориш бензин, мотори 1.5 литри парасо экономия, коробкаш автомати, мошин бениёд экономӣ ва кузуфи универсал суни азиз. Мошин беҳтарин ҳолат. Балонош балонои мақсад ки ҳам зимни ҳам ледния, мақсад ки балонои нав ҳастае. Салон бениёд тоза, мақсад ки коробка автомати, роботаи кондитсионер, электропакет, мултиру, сидино, лифт опшин ҳамаи намуд комфортарака дорад. Мошин беҳтарин ҳолат, як мошин аз як бародари тоҷики худ монае. нархи мошина мега 980 000 рубл мега мега соҳибуш бу ҳамира мега камтарига муомила мекунем. Мошин дар Москва метро дамаде дуфтасонада ки метро дамаде ду 980 000 рубл бо савдои хуб дорад. Промои рақамҳои Россия дӯстон, промои рақамҳои Россия кор мега, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. Ford Focus 2015 сол беҳтарин ҳолат дӯстон азиз. Арзон савдо мега дар назди капоти мошин. хоб ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошинча фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. лайкро занед, фаромӯш накунед навори моро то охираш тамошо чунки мошини арзон бисёре. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Lada Priora ҳастае баъдон ки дар кузифи караваншай универсал дӯстон аз кузифи караваншай Lada Priora. соли бори 6 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, гази иродчорам дорад. объем мотори 6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мега чоткае. мошин 8 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад, 34000 мегад пробег дорад, газ бензин кор мега, гази иродчор, 4 та балон мегад пачка, кондитсионер, электропакет ва аккумулятори нав. нархи мошина мега 35000 мекунем, бо муомила мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. 35000 муомила савдо мегад дорад дӯстон азиз. опшин бо як бор дига маълумотҳои пурра аниқша бо аз соҳибашон гирен. якумаш рақамҳои билайн ахираш 9719 дӯстон азиз Тоҷикистон. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 8318 WhatsApp дорад. ҳар рақамошо кор мекунад, рақамҳои Россия да WhatsApp дорад. 35000 муомила дорад. Lada Priora дар кузифи караван универсал. хоб ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидан шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкро занед, фаромӯш накунед дӯстон азиз ва агар имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо дига сайтатон силкаша подличаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Nissan Tiana ҳастае баъдон ки Nissan Tiana соли бори 6 2010 сол сӯзишвориш газ бензин, объем мотораш 2.5 литра, коробкаш автомат, ҳолати мошин баъдон беҳтарин мошин, полни салон кожаи, кондитсионер, электропакет, мултиру, обогрев сидени, ҳамаи намуд комфорта дорад. мошин дар дуруни шаҳр гаштага. Nissan Tiana 2010 сол бо камаи комфортош, балон пачка, салон тоза, дискаҳои заводской, опшин ҳама намуд чира дорад. нархи мошина мега 105000 мекунем, бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамагӣ 105000 сомонӣ ки савдои хуб мегад дорад. запаска комплектамаш ҳастае. мошин як даста гаштагиае. хоб якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 57, дуюмаш рақамҳои Мегафон дастии ахираш 0618 WhatsApp дорад дӯстон азиз. хоб кадоми шумо ки мехаред занг занед, бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. нашод сумуш мега бо арзон мекунад, муомилаи хуб мекунад, мега мошин ягон расход надорад. занг занед, чӣ саволе доред, чӣ маълумоте ки оидаи мошин мехоҳед фаҳмидан аз соҳибашон гиред. ва дӯстон азиз, агар шумо дар ҳамхалии мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромат рӯй кунем, реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra-J ҳастае баъдон ки дар кузифи хетчбек светои мақсад ки немхали алюмини свет металлик, опшин беҳтарин свет. соли бори 6 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш дӯстон азиз бензини холие. Opel Astra-J дӯстон азиз мақсад серебристи свет 2001 сол бензини холӣ. мотори 1.6 инжектора, коробкаш механика, ҳолати мошин баъдон беҳтаринае. мошин мақсад ки рангаш мегад металликае, бензини холия, газа мегад умуман дагӣ нестае. 4 та балон мегад пачка дӯстон азиз, мақсад ки аккумуляторшам мегад навае. мошин мега умуман ягон расход надорад дӯстон азиз. мақсад ки моторош мега бениҳоят зуд дӯстон азиз. документошам мега солона ва танировкаш мегад, мақсад ки ҳуҷҷатош то 1 сола ҳастае ва танировкаш мега то
моҳи июла мегӯяд срок дорад. то қад суми хоҳият алиш намешавад. Дискаҳои заводскои баллони нав танировка ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мегӯяд 60 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клуб. 60 муомилаи хуб мегӯяд дар назди капоти мошин. хоб промои рақамҳои Россия кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. кадометон ки мехарем дар WhatsApp шумо ки нависен ки дар номерашон занг занен. бензини холи мошин мегӯяд дасти як одамда гаштагиай. ягон савол то мошагон маълумоти иловагӣ хоҳен агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занем ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. Марамад. Мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Opel хетчбеки молодёжни ҳастае ки срочнаи 6,000 соли барои 6-19-96 сӯзишвориш газ бензин. мотор мега 1.8 эхали қабруға мега сун азид мотор 1.8 и мошин кондиционер сун 1.8 экономни зуруша коробкаш механика ҳолати мошин мега беҳтарин мошин. дискаҳои хали фасонак ҳам дорад ва дискаҳои пластик дорад. кадомиша шумо интихоб кунед. дискаҳои нави мақсад фасонакш дар сурат дигариш дар маълум аст метавонед ки вай шагиред ки дискаҳои пластикша гирем. мошин сун азиз кондиционер дорад, дута электропакет дорад сун азиз. салонш мегад беният тоза, сиди салон мегад дорад сун азиз, чихолакҳои сун азиз фасона задагӣ ва чашкош мегад варид надорад сун азиз. мақсад ки сидиёне пеш мегад мақсад ки абагреф ҳам дорад. инаи дискаҳоша чихели диденози ҳамеша мега метавонем ки иша кадомиша хутон интихоб кунем. нархи мошина мега 35,000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе сунад. мошин дар дуруни шаҳр гаштага 35 та бо муомила дорад. промои рақамҳои тисели соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp доранд. кондиционер, электропакет, сиди салон, абагреф сидени, баллон нав, салон тоза, свети сафед сун азиз. хоб 35 та муомилаш мегад дар назди капоти мошин. мошин дар шаҳри Душанбе сунад фақат одамони харидор занг занем бо муомила дорад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад, ҳам рақамҳошон кор мекунад. марамат срочна дигар маълумоти пурра аз рақамҳошон. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи бо нархи арзон ваз 21099 мошинои советскии молодёжни нархи арзон срочна мегад пул дар кор мегад камтар барои хона ремонт кардан хона кардан. соли барои 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотор 1.5 инжектора коробкаш механикае. мошин мегад соне дар ҳолати хуби техникае. мошин камтар мегад кор дорад ки ба хайрай. ама хел ҳай карда гашта мешава мегад соҳибуш. ами меличи ами корш ки як дари ами мақсад ки тарафш мегад камтар ихали мақсад рус чӣ мешава. обшим аму замокша соз мекунем. ами як мелич корай обшим. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷуникол дӯстон азиз участкаи гулистонда. нархи мошин 6500 сомонӣ бо камтар мегад муомила мекунем. баллонша ҳолати кория салонша тоза ки фақат як дараш ҳуй намешава ҳамора мегад замокша обшим ай хай соз мекунем. нархи арзон ва рақамҳои тиселшон промои кор мегад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад сун азиз. промои рақамҳои тисел WhatsApp 6500 сомонӣ дар ноҳияи ҷуникол участкаи гулистон. хоб дӯстон азиз ягон савол то мошагон маълумоти иловагӣ хоҳен агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занем ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳад. моторш мегад экономияи мошин мега созае. барвақт срочна мошина успет кунем гирем. мегзарем ба 10 эълони навбатӣ. дӯстони азиз станоки собунбурорӣ ҳастае ки яъне аппарати собун мебурвардагӣ ҳастае ки бо нархи арзон срочна аст. станоки собун мебурвардагӣ ҳастае дар як соат мегад то 400 дона мега собун мебарад. маҳсулоташа мегад ҳамаша фаҳмода метавонед ки айгиҷо мегирад чихе мекунед. як бизнеси тайёр ҳастае. нархаш мегад 10,000 сомон аст мегад бо камтар мегад муомила мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. станоки собун бурорӣ дӯстони азиз дар як соат мегад то 400 дона ва зиёда мегад мебарорад. якумаш рақамҳои вавилон мегафон дӯстони азиз ахираш 57, дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 50 54 ишда WhatsApp дорад. ҳар рақамошро кор мекунад ишда WhatsApp дорад. 10,000 сомон аст муомила дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. кадоми шумо ки лозим бошад занг занем бештари маълумоти пурраша аз рақамҳо гирем. марамад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дайво ласети ҳастае баъдро ки бо нархи арзон мошин як даст гаштаги мошин мега созае. дайво ласети соли барои 2006 сол сӯзишвориш бензини холӣ. мотор 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин рабочий состояние не ки дар хона мегад ховай мақсад мошин як даст гаштаги мошин созае. фақат ки заводид мекунед камтар мошин хеле мақсад гаштагӣ нестае. состояние рабочий сон азиз заводид мегад мешавад. аккумулятор мегад надорад сон азиз. дута баллони пеш мегад 90 ду баллони ахибуш мегад 60%. алиш намеша тоқа суми холият. нархи мошин 18500 сомон. ина одамое ки сурати дурунша мехорад дурунша салонша ҳамаш суратоша ҳастае. моторш соз сон азиз обшин мошин соз фақат ки камтар мошин хоб буд.
18500 сомон мегӯяд бо камтар муомила мекунем. Фақат одамони харидори аниқ. Мошини қарор дорад дар ноҳияи Вахшта 18500 муомила дорад. Якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 0504, дуюмаш рақамҳои расии ахираш 5341 ишта WhatsApp дорад дӯстони азиз. Балоншам ҳолати кори дӯстони азиз, дискаҳош ва светҳои сафед, кондитсионер, электропакет дорад. 18500 хи нархуда редки меғалта, марват кадобтон мехаред, срочно занг занед. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 бо нархи арзон, срочно мошин як даст гаштагӣ. Соли бароишаш 1982, суичфуриш бензин, мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. Мошин мега созай рафта омадесай. ВАЗ 2106 мошинои советски молодёжни светҳои сафед 1982 яъне солаш 82 дӯстон азиз мошин созай. Хелаки даст як одамда гаштесай. Моторш мега созай. Хадавоиш мега дӯстон азиз 50%, балоно мега 70% дӯстон азиз. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, яъне ки ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида, Айшари Бохтар болотар аст, яъне ки Айқурға болотар тарафи Калхозобод. Нархи мошин ҳамагӣ 7000 сомонӣ аст, ки бо камтар дига мегӯяд арзон мекунем, срочно мегӯяд пул дар кураи. Якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 0593, дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 0593 ишта WhatsApp доранд. Якташ рақамҳои TCL, якташ рақамҳои мегафон дӯстон азиз. 7000 сомон аст, бо камтар муомила мекунанд, фақат одамони харидори аниқ. Мошин мега созад, нарх шуда зиёдтиш карди арзандаи. хоб ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-Asai боадрон ки дар кузифи сиданай срочнай сайстани созай. Мақсад ки камтар хали косметический код дорад, дига ҳамаҷош мега созай. Опшим хоҳин мекунед, нахоҳин ҳама хел мекардем, мошин созай. соли бароиши мошин 1992 масъала ки дӯстон азиз ки суичфуриш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега созай. 4 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 4 дискаҳои праса, 4 балони ҳолати кори, салоншам тоза кай, мошин фақат ки як косметический код дорад. Дига ҷош созай мошин мерава мия бо хайхтон маълумотча мегиред срочно. Мошин мега срочно мегӯяд Москва мере мега ба хотир мега мошина мефурӯшем. Мошини дастиша ва мошини чархаки дадастон гаштагиае. нархи мошина мега 17000 мега бо муомилаи хуби хуб мегӯяд мекунем. Дӯстон азиз мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 17000 сомон аст, муомила савдош мега дар назди капоти мошин. Якум рақамҳои соҳибшо рақамҳои мегафона ахираш 3718 кор мекунад. дуюмаш рақамҳошу рақамҳои Россия ахираш 1673 ишта WhatsApp доранд. 4 моҳ ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, салоншам тоза кай. Инам хали светҳои мақсад хокисарангай. 92 солай 17000 сомон аст, муомилаи хуби хуб мегӯяд мекунем, мега срочно мега барои билетгирӣ мега сум дар курае. хоб кадоми шумо ки мехаред занг занед, бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. агар шумо давомхали реклама боша барои фурӯхтан, барои чӣ кардан, марҳамат дар рақами мо рӯй кунед, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.